наздикони ҷунайдулло худоёров, як фаъоли шабакаҳои иҷтимоӣ ва маҳбуси зиндони рақами 4 воқеъ дар душанбе барои як занги телефонӣ ба хонаводааш барои 2 моҳ ба иқомат дар утоқи танбеҳ маҳкум шудааст. аммо чӣ гуна телефони ҳамроҳ вориди маҳбас ва чӣ гуна дастраси маҳбус шудааст, масъулони зиндон аз тавзеҳи он худдорӣ мекунанд. маҳбусони собиқи зиндони рақами 4 мегӯянд, худи посбонҳо телефонро дар ивази маблағ дастраси маҳбус мекунанд. наздикони ҷунайдулло мегӯянд, аз рӯзи ба утоқи танбеҳ бурданаш ӯро надиданд ва иҷозаи мулоқот ва бурдани ғизоро надоранд. мавҷуда Ғариб ва модари Ҷунайдулло Худоёров гуфт: мо фаҳмидем, ки аз дарун ба ҳамсараш занг задааст ва аз ҳоли 4 фарзандаш бохабар шудааст. барои ҳамин як занги телефон 2 моҳ маҳкам карданд. Ҷунайдулло Худоёровро 1 сол қабл барои нашри мақолаву шарҳҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо ҷурми ташкили фаъолияти ташкилоти экстремистии Салафия ба муҳлати 5 сол аз озодӣ маҳрум карданд. наздикони Худоёров ва худаш мегӯянд, ки парвандаи сохта буд ва ӯро ба танқидҳо ва эрод гирифтанаш ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашиданд ва аз афроди ҳам истифода бурданд, ки ба ӯ хусумат доранд.